салом алейкум бародарои азиз. кадом бародарое ки дар шаҳри санкт петербург ва ленинградский област қарор доранд, инами рақамое ки дар рӯи экран омадаги ҳамин камазистое ки бор мебаранд акай Сайфулло ширкати Турна экспресс яке аз бародарои наздики мо ва инсони боварӣ ҳастад ки боротона иншаалло соқ саломат то дили тоҷикистона бурда мерасонад. Камазои акай Сайфулло мисол точкашон дар Пискарёвкай, вале мошиношон мисол аз тамоми ҳамин гирдубанои Питер ва Ленинградский област боротона мегиранд мебиёранд. мақсад агар боротон бисёр боша хатон омадарам натонед занг занен сол ҳамроҳшон суҳбат кунен, нарх навошона фаҳмен. 1 кило бор бародаро 85 рублай, вале мошиное ки мисол ба сари бор мераванд боротона мегиранд мебиёранд ва ё нархшон дигар ва ёро қатчихичон суҳбат мекунен ва мисол вобаста ҳамун километраи раҳтон мекунанд. одами боварӣ ай бародаро ба дили пур метонем боротона ҳамроҳи ҳамин ака равон кунен. Камазои акай Сайфулло то Ванҷу, Дарвозу, Язгулома мерава Кӯло.